ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, бисёре аз шумо хоҳиш карда будед ки саро либоси арӯсиро мода нишон диҳед. Марҳамат, навори навбатӣ аз анамин либосҳои арӯсӣ мешавад. Ана ин намуд сирх шабинед, двойкая. Чанд сомай донада? 750 сомонай. Ана ин туру тоқиш дохилишда нестай. Ино ҷудогонаянд. Тур худаш чанд сомай? Ана ин турои дубайскияй ҳамаш анами 350 сомон тоқа туршай. Ҷудогонай. Ана ин тоқиш бошад чанд сом? Ана ин намуд тоқи бошад 80 сомонай. Худаш 750 сомонанд двойка. Куртаи арӯсӣ бошад, ҳамхе двойка 750 сомонай. Ина агар хоҳед туру тоқи арзонам ҳастай, хитон интихоб мекунед туру тоқира. Ай сафедаш чанд сомай? ҳам то охира 750 сомай. Хулоса инамин намудое ки шумо мебинед, анамин наборо беғарз аз туру тоқиёшон, анамин курто, анамин двойко 750 сомониян. Марҳамат, бинед чӣ фасонаки хушрӯан. Чӣ хеле гуфтум туру тоқи аз 35 сомон сар карда то 200 сомонара дорам. Вай бошад, тур бошад аз 50 сомон сар карда то 400 сомона доред. То 400 сомонара тур ҳастай ҷудогона. Хулос чанд сомае ки хитонда дар корай. Аназима бо дигар хелами куртои арӯсира машмода нишон метам, бо дига нархора метавонед аз оно интихоб кунед. Ана ин двойкара бинед. И чандай? Ана ин 2500 сомон будай. Хеле мумкина вай кунем шлейф дора. Ина марҳамат. Ана ин 2500 сомона кори дастӣ. Пушти курта намхе шлейф дорад дарозай. Каседа ки ҳам хеле дар кор бошад, метавонед аз анамино интихоб кунед. Ина курташа бинед. Тамошобинони азиз, ана ин намуд 450 сомон сафед. Касое ки мехоҳанд, марҳамат, бай ғавса кардагай куртааш, ай поён ламиражи сафедай. Диде 450 сомон анамин намуд куртаи сафед. Двойка халатишкатияй. Ана ин бошад сабз 700 сомон. Ана ин сафедош чи? Ана ин сабз 700 сомон. Ана ино 950. Ана ин 950 сомон. Диде 950 сомон. Ана ин курташай. Марҳамат, иш бо мхе пасон кардаги. Инаш чандай? Иш 950 буд. Дӯстони азиз, ана инаш молочный биш бошад, ламиражай ишам 650 сомон. Иш ламираж нест, иш ламиражай 650 сомон. На то поёна нишон тим, ба ҳазур тамошо кунед. И 950 сом, и 750 сом, и 450 сомон. Иҷадайни хеле сирх кабуто чи? Ёдовар мешавам ки бе ягон чи. Фақат ами двойка худашам нархай. Ино то охира? Не. Мана 800 сомон. Ана ин намудо 700 сомон се ранг. Диде двойка иноям барои арӯсако. Марҳамат. Ана инош 700 сомон. Иам 700 буда? Ино 650 сомон. Ана инош 700 сомон. То нам сафеда? Ина марҳамат. Ана ин намудо 700 сомонияй. Бе тоқи. Бе туру бе тоқи. Инами двойкаҳо. Куртаву халат доранд. 700 сомони. Ай сафеда чи? Иноям 700 сом. Ана иноям 700 сомон. Марҳамат, тамошо кунед. Размер чӣ хели размера доранд? То 50-52 ҳаста. То 50 размер будай. Ина ё 700 сом будан. И сафед чи? И 550 қахшру. Ана 550 сомашам аҷоиб фасон. Дӯстони азиз,
марҳамат метавонед дархост кунед. Иям двойкаяй бекаронай бе қуштило. Хулас беҳад фасон 550 700 сомон 700 сомони фасон омадагиай. метавонед ки тамошо карда интихоб кунед. дӯстони азиз, мо фақат интернет катикор мекунем. барои ҳавай касе ки заказ карданияй нависам доставкара мефаҳмонем. ина тамошобинони азиз, ана ин намо двойка буш тройка но курта поча баданам хе халат дорад. дидед 500 сомониян ин намо дош. марҳамат беҳад хушро барои арӯсако метавонед ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. чӣ хеле гуфтум туру тоқӣ ҳаст, ҳама намо туру тоқӣ ҳастай. тоқӣ аз 30 сомона сар карда то 200 сомонара тур бошад, аз 50 сомона сар карда то 400 сомонара тур ҳастай. иноша вақтитон гап занед, интихоб кунед. мо омада нархша ниқ када ба шумо гап мезанем. мо интернет магазинем дӯстони азиз, вай надорем, точка надорем ки мисол шумо пеши мо биёед барои ҳамон видеоро тамошо кунед. каседа ки доставка дар кор мешава, шумо суратча гирифта партоед, доставкара мо мефаҳмонем.